салом алейкум, дӯстони азиз. Номи ман Аюб. Ман нафаҳмидам ки номи ман Аюб назарати ислома девона мекарда. Намешунавида номи ман Аюб зиқ мешидия. Номи ман Аюб шкоф шон мекарда. Ине ки твар малакасос ҳақиқата гап намезана. Ду ҳафтаи охир на самом деле Исоқов Аюб конкретни шкоф кесай. Муҳаммад Иқбол медона ки Исоқов Аюб гиҷора такавад кесай. Буҷета. У одаме ки Питерда қабидагиянаш уже 106 нафара показания додагия. Ба қариби сабр. Ҳамаша мегум киян чиян ай гиҷоан. Муҳаммад Иқбол просто мард нест. Муҳаммад Иқбол як гапи дида ман ганда қарм кард. Гапе ки мегӯ ки ман рӯз пага нокаут мекунам. Як дурай дига оилаи як хоини дига Қувватов гуфта буд. Ман фарзандам зидди номусулмонро тайёр мекунам. Чевараша тайёр кардам, чевараша мешканам. Ту ки ҳастӣ ки тари гап мезанӣ? Ту мегӯ ки ман мекашам дар промои филм. Ту кашида наметонӣ. Мефаҳмӣ? Ту кашида наметонӣ. Барои ки тура лаҷом задагӣ ҳастанд. Ту мард нестӣ. Мард на самом деле кашида метавонад. Дар асри 21 ту шумо намедонӣ ки ту ки ҳастӣ дар пастӣ. Ту ки ҳастӣ намедонӣ. Просто мара қарм мекунад ки аз таккаи мусрое ки ҳамун Нуриву ҳамун Қувватовен ки биромада шумо гап зесед. На як главный подонок ки дигааш ҷиянаш мешавад хештавори Ғаффорсидое. Тарзи гап задаро наметавонад. Фахр кардан ранги проститутка гап мезанад. Муҳаммад Иқбол бо ҳамун гапот, бо ҳамун гапои занакит, ман медонам модари Исоқов Аюб ки аст, падари Исоқов Аюб падари асосиш нест. На самом деле пияндари май. На самом деле. Не ки ман фахр мекунам ки ман дар дасти пияндар калон шудагим. Ам падари асосӣ бигирам ранги як твар одамай, як никто одамай. Никто одамай. Дӯстони азиз, хабари хуш. Мусро нафаҳманд. Телеграммат Оянда ТВ ҳар рӯз гапои во 8 плюс. Телеграмма дароед мне никто не бинависед. Хорошо? Фақат ба пеш. Ёрама чумари чунгаягим дарак надорам. Муҳаммад Иқбол, Исоқов Аюба бесавод нагӯ. Исоқов Аюб честный юрист. Исоқов Аюб ҳалолхӯр. ранги шумо ҳаромхӯр нестам. Группа 24 шумодан дахл дорад. На талбидесам. Гадо нестам. ам як кисо хлебе ки мехарам фарзандом на пули ҳалол қатӣ. Не ки ранги шумо пули ҳаром қатӣ. шукамои зани фарзанди ҳаромтона сер кесӣ. вале ки Исоқов Аюб чиста мусулмон метарса ай ҳаромхӯрӣ. ва ки як не як савол ҷавоб дорам. И гапат Иззат Амонда бояд ту бигӯй. Як продажный юрист, як бескультурный одам буд. Як чумо одам, як мусри дигар. Оз варақш бизанем бо ҳамун Астаткаи Кабирияй, бо ҳамун Қувватов. Просто медонед дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, мана қарм мекунад ки ҳамин мусрое ки ҳамун соли 90 бо биромада бо гап зесам. Мо норозием. ватани азиз моро 40-50 сол ақиб гашта оз бо мо норозием. назарати ислом группа 24 4000 ки хоин ҳастем. спонсоротон. касе хати шумо круглый стол мешина. касе хати шумо як бриданон мехӯрад. касе хати шумо алоқа дай. шумо қадри шумо одам будани шумо як презерватив боло аст. шумо барои мара презерватив XXL ҳастем. Последний размер. Ису гӯш направо налево. ки Исоқов Аюб шуморо истифодатон мебарад. шумо проститутка ҳастем. фоҳиша ҳастем. окей? шумо барои мара одам нестем. ман дар одам будани шумо туфкаигиам.
داشت ما چقدر شما گپ بزنم. ندارین اگه مردی که خیلی ببرین گپ بزنیم. حقیقت. این مسلو